кадрҳои оянда ва миллати ояндаи мо бояд ки якчи гурзонем, якчи ҳаракат кунем, будагиша зиёд карда тем ёбад. ин беҳазар буд. бародарону апову хоҳарони гиромӣ, агар ба шумо аниматор дар кор бошад, барои ҷашни зодрӯз, барои тӯи маъракаҳо, барои гузарондани клипҳо, барои ҳар намуди шодиҳо ба рақамҳои дар зер буда аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфифи хуб карда пешниҳод месозам. падару модарон мо ба оварда расонданд, мо бояд дигарро ба бурда расонем. сёмка кунед, нишон диҳед, халқамо бинад, ёд гирад, сабабгор шавед, причина шавед. Бо мебинед